Салом алейкум ҳама каса, хуш омадед ба шабакаи мо, ба шабакаи Қадамшо Исоев. Бародаро, кадомида ки билети арзон дар корай, билети ҳавопаймо, билети самоилот ба киҷоира ки набошад, ай Россия ба тамоми ҷо билети арзон бо нархи дастрас. Дар болош дар болои экран номрои телефон ман мемонам. Шумо метавонед занг бизанед, метавонед ки через WhatsApp, Viber, имо, айхона нобурмада билетитона оформид кунед, бигиред. Агар ки кадомида мепора ки билета дар дастат боша, адреси мо да миен метро Новокузнецк, улица Большой Татарский дом 35. Почкаи мо ҳастае ки шумо миен билета оформид мекунед, дар дастон мегиред, меред ба нархи арзон, ба нархи дастрас. имрӯз ман худам Беларус Минск мерам. Хостам ки граница бигзарам, неки хай омад накард, миграсионка намедода бдастен. Уже аллакай мара гуфтан ки миграсионка наметем. Неки хай рош ҳастай, кадоме ки границаи Беларус Минск мегзара, рош ҳастай. Одамо ҳастанд, одамое ки миграсионка гирифта метан. боқӣ панои ҳаматон ба худо. Худо нигаҳбон боша. Кадоме ки ватан сафар мекуна, кадоме ки ҷои сафар мекуна, чӣ куна, номрома дар болои экран мемонам, занг бизана, билет оформид куна, ба нархи арзон и ватан рава. Лайка фаромӯш накунед. Иншолло ки қиссаҳои беҳтарин дар пеш дорам. хеле ки дар канали хонавода қисса мемондам, иншолло ки дар канали Қадамшо Исоевам айҷоса қиссаҳои беҳтарин беша. Блогерира ман нав сар кардам. Путь воина, знамение, право остаться на линии огня, без боли и без сомнений. Путь чести и силы, желание не сдаться нам никогда не позволит встать на колени. За нами правда, а впереди лишь...